санаҳои 14 ва 15 апрели соли равон дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ назди сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе даври ноҳиявии озмуни шаҳрӣ тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм бо иштироки хонандагони болаёхат баргузор гардид. Дар марҳилаи муассисавии озмун зиёда аз 600 нафар хонандагон фаъолона иштирок намуда, аз миёни онҳо 150 нафар ба даври ноҳиявӣ роҳхат гирифтанд. Озмун аз рӯи якчанд самтҳои муҳим аз ҷумла барномасозӣ, моделсозӣ, робототехника, радиоэлектроника, меъморӣ, сайёҳӣ ва табиатшиносӣ дойр гардида, иштирокчиён имконият пайдо намуданд ки донишу малака, истеъдод ва қобилияти эҷодии худро муаррифӣ намоянд. Ҳамзамон санаи 16 апрел дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 8 ба номи бозорсобири ноҳияи Исмоили Сомонӣ даври ноҳиявии озмуни шаҳрӣ забондонӣ ҷаҳондонӣ баргузор гардид. Дар ин марҳила беш аз 120 нафар хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳия иштирок намуда, донишу маҳорати худро аз рӯи забонҳои хориҷӣ ва забони давлатӣ санҷиданд. Озмуни мазкур бо мақсади баланд бардоштани сатҳи дониши забондонӣ, рушди тафаккури зеҳнӣ ва тавсеяи ҷаҳонбинии наврасону ҷавонон роҳандозӣ гардида, ҳаммасола таваҷҷӯҳи бештарро ба худ ҷалб менамояд. Ҳамин гуна дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ назди сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ, ғолибони даври ноҳиявии озмун ва падару модарони хонандагон маросими ҷоизасупорӣ дойр гашт. озмунҳои мазкур миёни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҳудуди пойтахт ташкил ва баргузор карда мешаванд ва соли ҷорӣ низ аз ҷониби масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ давоми моҳи апрел даври ноҳиявии озмунҳои мазкур ташкил ва баргузор карда шуд, ки имрӯз дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ назди сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе ғолибони озмунҳои мазкур бо диплом ва мукофотпулиҳо қадрдонӣ гардиданд. дар даври ноҳиявии озмуни шаҳрӣ забондонӣ ҷаҳондонӣ 12 нафар хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва литсеи гимназияҳои ҳудуди ноҳия сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд, ки ба ҳар яки онҳо дар вазъияти тантанавии диплом ва мукофотпулиҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ тақдим шуд. аввалан миннатдории худро ба президентамон пешвои миллат муҳтарам Алӣ Раҳмон ва ба раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Мустафо Нурӣ расонаменам. ҳамчунин миннатдории худро ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ ва шаҳри Душанбе ва миннатдории беандозаи худро ба он нафароне ки маро дастгирӣ мекарданд, дар ҳама ҳолат бо ман буданд ва маро дастгирӣ мекарданд, ба онҳо низ миннатдории худро расонда меям. ҳамчунин ба он нафароне ки синну соли ман ҳастанд, ба онҳо тавсия медиҳам, ки аз бурдагардӣ омада як китоб хонанд, барои худ як чизе ёд гиранд ва омада дар ин хел озмунҳо, олимпиадаҳо сазовори ҷойҳое намоён шаванд. ҳамзамон дар ин рӯз ба 22 нафар ғолибони даври ноҳиявии озмуни шаҳрӣ тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм низ дар вазъияти тантанавӣ диплом ва мукофотпулиҳо супорида шуд. ман хонандаи синфи 9 Додобаев Дилшод, литсеи рақами 1 барои хонандагони болаёхати шаҳри Душанбе имрӯз дар озмуни забондонӣ ҷаҳондонӣ дар даври ноҳиявӣ ҷои якумро гирифтам. Ин дафъа кӯшиш мекунам, ки дар даври шаҳриам ҷое гираму ва обрӯи мактаби худамро баланд кунам. Барои ҳар як хонанда донистани 2 ва 3 забон донистан хеле лозим аст. Ба ҳамин хотир ман ҳаракат мекунам, ки забони хориҷиро аз худ кунам. طبق низомнома озмун дар ду бахш назаравӣ ва амалӣ аз рӯи шартҳои муайян гузаронида шуда, беҳтаринҳо аз ноҳияи Исмоили Сомонӣ ба даври шаҳрии озмуни забондонӣ ҷаҳондонӣ роҳхат гирифтанд.